Ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. Тоҷикистон кишвари пешоҳангу ташаббускор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ. қабули қатномаҳо аз ҷониби Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар асоси ташаббусҳои Тоҷикистон дар самти обу иқлим, имиҷи сиёсӣ ва эътибори Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ афзун намуда, дастовардҳои иқтисодию иҷтимоии байналмилалиро дар пай дорад. Дар ин баробар ташаббусҳои Тоҷикистон барои ҳифзи ҳаёти башарият, захираҳои обӣ, пешгирии обшавии пиряхҳо, дар раванди тағйирёбии иқлим ва таъмини амнияти экологии минтақа хеле муҳим мебошанд. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши Дилшод Ҳакимзода. ҳифзи муҳити солим ҳамчун заминае мебошад ки ҳаёти наслҳои ояндаи инсониятро таъмин менамояд. Ба ин муносибат дар соҳаи муносибатҳои экологӣ ҳамаи проблемаҳои мавҷуда ба соҳаҳои алоҳида ҷудо карда мешаванд. Дар байни ин мушкилоти экологӣ яке аз тамоюлҳои муосир ин проблемаи обшавии пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби тозаи нӯшокӣ мебошад, чунки пиряхҳо ҳамчун манбаи обӣ сарчашмаи ҳаёти инсонист ва бе мавҷудияти он рушди воқеи иқтисодиро тасаввур кардан ғайриимкон аст. Яъне манбаъҳои обӣ дар иқтисодиёт инфрасохтори аввалиндараҷа ба шумор мераванд. Аз ин рӯ дар солҳои соҳибистиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар радифи рушд додани соҳаҳои воқеи иқтисодиву иҷтимоӣ ҳамчунин нақши худро дар арсаи ҷаҳонӣ ба ҳайси кишвари ташаббускор марҳила ба марҳила мустаҳкам намуд. Бояд гуфт ки давоми солҳои охир таъсири манфии гармшавии иқлим, тасодуфан обшавии пиряхҳо мушоҳида мегардад ки ин метавонад оқибатҳои номатлуберо чун тақсимоти нодурусти об дар обанборҳои сунъӣ, нерӯгоҳҳои барқии обӣ, киштзорҳо, маҳаллаҳои аҳолинишин ба миён орад. Ҳамин тариқ дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 декабри соли 2021 таъкид шудааст ки дар давоми чанд даҳсолаи охир дар кишвари мо қариб 3/1 ҳаҷми умумии пиряхҳо аз байн рафт ки зиёда аз 60% захираҳои оби минтақаи Осиёи Марказӣ аз он ташкил карда мешавад. Дар робита ба тағйирёбии иқлим бесобиқа боло рафтани ҳарорати миёнаи сайёраи Замин ва оқибатҳои манфии ҳаёти инсон, олами набототу ҳайвонот ва пиряхҳои кишвар олимони моро зарур аст ки дар ин минтақаҳо тадқиқот ва мониторинги доимиро ба роҳ монанд. ҳадафи ташаббуси панҷуми дар самти оби иқлим гирифта шуда аз он иборат аст ки имрӯзҳо вазъи обшавии пиряхҳо хеле нигаронкунанда мебошад дар ҷаҳон ва ин як масъалае ҳаст ки барои ҳифзи захираҳои обӣ ва пиряхҳо тамоми ҷаҳон мубориза барад. Ин масъаларо ҷаноби олӣ дарк кардан ва ин ташаббусро пешниҳод намуданд то ин ки пеши роҳи обшавии пиряхҳо гирифта шавад. Зимнан ҳамаи кӯшишҳои сарвари давлат ва ҳукумати мамлакат натиҷа доданд. Яъне боиси хушнудист ки пешниҳодҳои президенти кишвар аз ҷониби кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ ёфта 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид ва дар ин замина фонди байналмилалӣ дар Созмони Милали Муттаҳид барои мусоидат ба ҳифзи пиряхҳо таъсис дода шуда баргузории конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе дар соли 2025 муайян гардид. Вазъи пиряхҳо имрӯз дар Тоҷикистон нигаронкунанда аст, чунки фоизи коҳишёбӣ дар пиряхҳо зиёд ба назар мерасад. Махсусан аз соли 2010 инҷониб аз 12% то 20% обшавии пиряхҳо дар давоми ин 10 соли ахир дида мешавад дар ҳар як ҳавзада, ҳар як пирях. Конференсияе ки соли 2025 дар сатҳи байналмилалӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мегузарад ва ин боиси ифтихор аст ки мизбони ин конференсия Тоҷикистони мо мебошад. Албатта дар ин конференсияҳо масъалаҳои муҳим баррасӣ мегарданд, роҳҳои пешгирии пиряхҳо аз обшавӣ баррасӣ мегарданд ва дар ин миён усулҳо, методҳое шояд ба миён меояд ки барои омӯзиши пиряхҳои мо сабаб мешавад. Ташаббуси навбатии пешвои миллат
дар самти ҳифзи пиряхҳо на танҳо дар рушди иқтисодиву иҷтимоии истифодаи захираҳои обӣ, балки ҷиҳати роҳандозӣ намудани ислоҳоти қонунгузории соҳа нақши муҳиму созанда ва бунёдӣ доранд. Дар қадномаи марбут ба ҳифзи пиряхҳо ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид қабул гардидааст, аҳамияти пиряхҳо ҳамчун ҷузъи ҷудонашавандаи давраи гидрологӣ ва таъсири ҷиддии онҳо ба иқлим, муҳити зист, саломатии инсон ва рушди устувор таъкид шудааст. Дар он ҳамчунин таъкид шудааст ки таъсири гармшавии глобалӣ омили коҳиши назарраси криосфера шуда боиси коҳиши устувории минтақаҳои баландкӯҳ ва тағйири миқдор ва мавсими маҷро, захираҳои об дар ҳавзаҳои дарёҳои барфу пирях шудааст. ин омил ба коҳиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии маҳаллӣ, афзоиши норасоии об ва баланд шудани сатҳи миёнаи баҳр таъсир мерасонад. Бояд гуфт ки ташаббусҳои ҷониби Тоҷикистон дар фаҳмиши дурусти масъалаҳо ва мушкилоти марбут ба соҳаи обу иқлим дар сатҳи ҷаҳонӣ ва ҳалли онҳо барои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, таъмини устувории ҳифзи муҳити зист, ба даст овардани сулҳу субот ва дар маҷмӯъ рушди устувор саҳми арзанда доранд. идомаи ахбор. аркони пойдории миллату давлат қабл аз ҳама дар сулҳу оромист. ин неъмати бебаҳо дар ҷаҳони муосир хоҳишу хости аввалин дараҷаи як идда аз давлату мардумонеанд ки зиндагии рӯзмарраи мо, мардуми Тоҷикистон, орзуест барои онҳо. омили пешрафт ва нерӯи мо дар ваҳдати мост ки маҳз он кафили сулҳу оромист. нигоҳи таҳлилӣ бо далелҳои раднопазир дар мавриди пойдории сулҳу субот дар Тоҷикистон ва поягузору ҳимоятгари марказии он дар гузориши Манучер Ализода. зиндагӣ ба маънои тамош хуб ва амалишавии орзуҳоро танҳо дар фазои суботу амну оромӣ метавон дарёфт. оромию ваҳдату якдилӣ ҳатто дар ҳалқаи оила муҳим аст ва агар ин неъмат дар ватан пойдор набошад, пас зиндагии мо ва умуман тамоми ҷанбаҳои дигараш бо ланг задан ҳаракат мекунад ва оқибат дар хоҳад монд. маҳз суботу оромию амният ва ваҳдати миллист ки мо мардуми Тоҷикистон имрӯз нафаси озод дориму ба ҳоли воқеияти кунунии раванди ободии ватанро мебинем. як ҳодисаи рӯшани таърихи навини Тоҷикистон ин фазои орому осоиштаи мост ки бо заҳматҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон насибамон гашт. маҳз даврони истиқлоли давлатӣ ва фазои ороми меҳан ба мо имкон дод то ба асолати хеш бирасем, анъанаҳои миллии худро эҳё намоем, ҷашнҳои миллии худро зинда гардонем. дар даврони истиқлол ки 33 сол моро меваи онро мечашем, мо тавонистем як давлате бисозем ки он дар арсаи байналмилалӣ машҳур аст ва аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гаштааст. ва аз тарафи дигар барои он ки моро шиносанд, барои он ки донанд ки мо тоҷикем, мо бояд ягон хусусиятҳои миллии худамонро бояд муаррифӣ карда тавонем. ва бубинед ки имрӯзҳо анамун анъанаҳои миллие ки дар даврони истиқлол эҳё гаштанд ва ин ҷашнҳое ки мо дорем, ҷашни Мергон, Тиргон, ворид шудани дастовардҳои аҷдодони тоҷикон ба феҳристи ҳамон дастовардҳои башарият ки ворид шудааст, ҳам фалак, ҳам масалан чакан, адрас, инҳо ҳама таҷассумгари он ҳастанд ки мо тоҷикон соҳиби фарҳанг ҳастем ва маҳз дар даврони истиқлол, маҳз дар фазои сулҳу ободӣ мо метавонем ки анъанаҳои худро эҳё кунем ва нобаста аз он ки мо анъанаҳои миллии қадима ҳам дорем ва онро эҳё кардем, боз мо кӯшиш мекунем ки ба эъмори арзишҳои миллии навам сару кор дошта бошем ва бибинед ки имрӯзҳо дар саросари Таҷикистон масалан рӯзи Конститутсия, рӯзи истиқлол, рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи парчами миллӣ қайд карда мешавад ки ино аллакай ба анамун феҳристи арзишҳои миллии даврони муосири тоҷик ворид гаштааст ва ино ҳама бо ибтикори ва ташаббусҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кор омаданд. маҳз истиқлоли давлатии мо ва ин фазои амну субот боиси таҳарруки тамоми самтҳо ва аз ҷумла самти саноати кишвар гардид ва таи солҳои охир шумораи корхонаҳои саноатӣ то рафт меафзоянд ки ин болоравии иқтисодиёт, ҷойҳои нави корӣ ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии аҳолии ватан аст. имрӯзҳо чӣ гунае ки ба назар мерасад дар пешрафтҳо дар ҳамаи соҳаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дида мешавад. пеш аз ҳама бояд зикр намуд ки ҳамаи ин пешрафтҳо, ҳамаи ин хубшукуфоиҳои Тоҷикистон ва бунёд гардидани иншоотҳо, корхонаҳои саноатӣ, умуман ҳар пешрафте ки имрӯз дар ҷомеа мо
мебинем ба чашми худ инҳо пеш аз ҳама маншаъ мегиранд сарчашмаи ҳамаи инҳо анамин фазои орому осоиштае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳукмфармо гардидааст. ин оромӣ ин осоиштагӣ сиёсати сулҳпарваронаи пешвои муаззами миллат мебошад ки пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон пеш аз ҳама бо талошу заҳматҳои худ як фазои тинҷу осоиштаро дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳукмфармо намуданд ва ҳамаи ин боис гардид ки тамоми соҳаҳо дар тамоми самтҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон як рушди хуб назаррас намоянд. беоромию сулҳу амният ҳеҷ як давлати рӯи олам ҳастии комил дошта наметавонад ва ҳеҷ бошандаи он низ новобаста аз дороиву ном нафаси озод намегирад. ҳар яке мо дар зиндагӣ ба гунаҳои мухталиф хушбахтем ва хушбахтиҳоро мебинем, вале муҳимтарин хушбахтии мо аҳолии тоҷикистони азиз ин фазои орому якдилии мост. зиндагие ки мо имрӯз мардуми тоҷикистон дорем дар қиёс бо як ида давлатҳои дунё ба як паҳлӯ далел тафовут дорад ки сатҳи зиндагии мардум, пешрафти давлат дар самтҳои гуногун аз ҷумла тиб, маориф, иқтисодиёт ва ғайраву ҳоказо аз он манша мегирад. ин сулҳу суботу амният ва ваҳдати миллист. хушбахтона меҳани мо саршори он аст. насли калонсол хуб медонанд ва дар ёд доранд ки зиндагии осудае ки имрӯз мо дорем аз сиёсати дурбинонаву созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки ба осонӣ насибамон нагаштааст. мо имрӯз дар фазои комили сулҳу субот нақшаҳоро барои 10-20 соли оянда месозем, вале дар солҳои аввали истиқлоли давлатӣ зиндагии мардум ба мисли шабҳои зимистон сарду тираву сиёҳ буд ва ин заҳматҳои сангин ки аз ҷонгузаштанҳо дораду аз заҳматҳои шабонарӯзии пешвои миллат аст бояд имрӯз қадр карда шавад ва ватану сулҳу оромии онро мо бояд ба ҷон дӯст дорему ҳимоя карда бошем то дубора дар орзуяш набошем. манушер ализода, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. мавзӯи дигар рушди технологияи муосир ва хизматрасониҳои замонавии электронӣ тақозои замон аст ки дар кишвари мо низ баҳри дастрасии фароғ ба имкониятҳо роҳандозӣ шудааст, аз ҷумла дар алоқа ва низоми бонкӣ. аммо дар ин раванд падидаҳое зуҳур кардааст ки технологияи муосир аз ҷониби қаллобон чун воситаи муфид бо роҳи мессенҷерҳои алоқа, хоса саҳифаҳои иҷтимоӣ барои фиребу аксаран ғорати ҳамёни электронии шаҳрвандон истифода мегардад. инак телеграм, ватсап ва дигар номгӯи воситаи алоқа ҳамакнун бо дар назардошти фиреби қаллобон барои шаҳрвандон зиракӣ ва эҳтиёткорӣ тақозо мегардад. шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф. прокуратураи генералӣ худ ва наздиконро аз ҳамлаҳои хакерӣ эмин нигоҳ доред. зуҳури падидаи манфӣ чун қаллобӣ аллакай ҷомеаи башариро ба ташвиш овардааст. ин раванд аллакай дар мо низ эҳсос мегардад. бо вуҷуди ҷорӣ гардидани тадбирҳои амниятӣ, хуsusan фишангҳои муҳофизатӣ дар низоми электронӣ дар тамоми намуди хизматрасониҳо аз ҷумла фаъолияти бонкӣ, то ба ҳол дорандагони кортҳои бонкӣ ва ё ҳамёнҳои электронӣ ба доми фиреб меафтанд. яъне дар чунин ҳолат бо айби худи дорандагони кортҳо ва ё ҳамёнҳои электронӣ рамзи махфӣ, ҳатто рақамҳои кортӣ бо дасти адда ба қаллобон ошкор карда мешавад ки дар натиҷа зарари иқтисодӣ ба қайд гирифта мешавад. ҳушдори навбатӣ ҳамакнун бо зуҳури чунин падидаҳо прокуратураи генералӣ баҳри пешгирии ҳолатҳои қаллобӣ ба шаҳрвандон муроҷиатнома ирсол намуд. то ин дам аз ҷониби бонкҳои кишвар, хуsusan ташкилотҳои қарзию молиявӣ пайваста тариқи смс паёмакҳо оид ба эҳтиёткорӣ ва бовар накардан ба шахси бегона огоҳномаҳо ирсол мешуданд. бо вуҷуди ин шаҳрвандон ки истифодабарандагони асосии ҳамёнҳои электронӣ ё худ кортҳои бонкӣ мебошанд, мустақилона ба ҳар гуна ваъдаҳои бардуруғ бовар намуда рамзҳои худро ошкор месозанд. аз рӯи мушоҳида дар фаъолияти қаллобон имрӯз аллакай таҷрибаи нав истифода мегардад, яъне тариқи саҳифаҳои иҷтимоӣ, телеграм ва ватсап ки дар истифодаи умум қарор дорад, аз номи ҳамгурӯҳон ё ин ки шахсони шинос паёмакҳои дорои вирус ирсол карда мешавад ки барои ошкор кардани рамзҳои махфӣ ё маълумотҳои инфиродӣ равона шудаанд. дар ин замина ҳушдор дода мешавад ки ба ҳар гуна паёмакҳои шубҳаоваре ки рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус дар телеграм бо навиштаҷоти шумо соҳиби тӯҳфа
гардидед. номнависӣ ба Telegram Premium ба муҳлати 1 сол, фаъолсозии тӯҳфа тариқи суроғаи зерин бо истифода аз номи наздикон ирсол мешаванд, бовар накунанд. дар натиҷаи таҳлил ва коркарди техникии мутахассисон муайян гардидааст ки чунин паёмак ва пайвандҳои ирсолшуда, яъне ссилка, дорои вируси зараровар буда ҳамлаи хакерӣ дар намуди фишинг мебошад. дар ҳолати кушодани паёмак ва ворид шудан ба пайванди ирсолшуда, хакерҳо ё қалобон метавонанд суроға ва ҳам маълумоти инфиродии махфии шуморо дар Telegram аз худ намуда бо мақсади ғаразнок истифода баранд. дар натиҷаи гузаштан ба пайвандак, яъне ссилка, эҳтимолияти ошкор ва ба идораи хакерҳо гузоштани маълумоти шахсӣ ва бонкии истифодабаранда бештар мешавад. дар натиҷа қаллобони интернетӣ маблағҳоро аз кортҳои бонкии истифодабарандагон ё бо талаб намудани маблағ бар ивази баргардонидани аккаунтҳои аз худ шуда тасарруф менамоянд. аз ин рӯ истифодабаранда шабакаҳои иҷтимоӣ бояд ҳарчи бештар зирак бошанд ва дар ҳолати ба онҳо ирсол гардидани паёмак ва пайванди гуфташуда новобаста аз номи кӣ будани онро накушоянд ва ба дигарон ирсол накарда ба зудӣ бо маҳдудсозӣ ё худ заблокировать онро несозанд. зеро доираи фаъолияти фиребгарон ё худ қаллобон дар кишвари мо низ бештар зуҳур менамояд. дар ин самт яке аз нақшаҳои мураккабтарин ин истифодаи зеҳни сунъӣ барои занг задан ба қурбониён аст ки бо истифода аз номи наздикон сурат мегирад. фиребгарон бо зангҳои телефонӣ ва ё муроҷиатҳои дигар бо баҳонаҳои гуногун таъҷилан кӯмаки молиявӣ дархост мекунанд. дар низоми бонкӣ бошад, қаллобон аз номи кормандони бонк ба дилхоҳ нафар занг зада бо хабари гузаштани муҳлат ё мушкилоти техникӣ рамзи кортҳои бонкиро талаб менамоянд ки дар сурати ошкор кардани махфият маблағҳои бонкӣ тасарруф мегардад. чунин падида дар кишвари мо бо ҳар гуна бозиҳои бурдноки маблағгузорӣ низ маъмул аст ки оқибати он фиреб мебошад. қаллобону фиребгарон тораф бештар мешавад. бо дар назардошти зуҳури чунин падидаҳо худ ва наздиконро муҳофизат кунед. дар ноҳияи балҷувони вилояти Хатлон ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз бунёди 257 иншооти нақшагузоришуда 22 иншоот дар соҳаи маориф мебошад. ин навбат дар назди 5 муассисаи таълимии деҳаҳои дурдасти ноҳия бинои нави бунёдгардидаи иловагӣ бо шароити муосири илмомӯзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. гузориш аз ноҳияи балҷувон. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи маориф дар ноҳияи Балҷувон марҳила ба марҳила иншооти наву замонавии таълимӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор гирифта истодаанд. ин навбат дар 5 деҳаҳои дурдасти ноҳия бинои нави иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бунёд гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар расми ифтитоҳи муассисаҳо намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилояти Хатлон, ноҳияи Балҷувон, сокинони маҳаллӣ ва омӯзгорону хонандагон иштирок намуданд. нахуст дар деҳаи хироби ҷамоати деҳоти Балҷувон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 бинои нави иловагӣ бо 192 ҷойи нишаст мавриди истифода қарор дода шуд. масоҳати зери иншооти бунёдгардида 300 метри мураббаъро ташкил дода аз 2 ошёна ва 8 синфхона, ҳуҷраи кории директор ва ҳуҷраи муаллимон иборат мебошад. аз ҷумла 3 синфхонаи таълимӣ, синфхона барои гурӯҳи томактабӣ, синфхонаи компютерӣ, синфхонаҳои лабораторӣ барои фанҳои химия, физика ва биология мебошад. корҳои пудратӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Элит Строй сервис амалӣ карда шудааст. барои дар шароити арзанда ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон имкониятҳои зарурӣ муҳайё гардидааст. дар саҳни беруни иншоот ва атрофи роҳравҳои он бо шинонидани дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои нодири мавсимӣ намои зебову шароити мусоиди фароғатӣ таъмин шудааст. чунин бинои нави иловагӣ ки дар назди 3 муассисаи таълимӣ сохта ба истифода дода шуд, бо маблағгузории муассисаи давлатии маркази таҷдид ва сохтмони мактабҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. ҳамзамон чунин бинои нави иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 4 деҳаи Охбулоқ барои 240 ҷойи нишаст ифтитоҳ гардид. иншооти мазкур бо назардошти фароҳамсозии шароити арзандаи таҳсили муҳассилин дар ҳама фасли сол бо сифати баланди ҷавобгӯ ба талабот бунёд шудааст. тибқи лоиҳа бинои муассисаи таълимӣ дуошиёна буда иборат аз 10 синфхонаи таълимӣ, ҳуҷраи кории директор ва ҳуҷраи муаллимон мебошад. ҳамзамон синфхонаи томактабӣ, компютерӣ ва лабораторӣ барои фанҳои дақиқ низ фароҳам оварда шудааст. дар ҳудуди муассиса иншооти гуногуни ёрирасон низ бунёд гардида кабудизоркунии намои берунии таълимгоҳ дар сатҳи зарурӣ иҷро гардида ба системаи гармидиҳӣ низ таъмин мебошад. ба истифодадиҳии бинои нави иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 5 деҳаи Солмоли дашт бо 240 ҷойи нишаст барои
сокинон ва омӯзгорону хонандагон муждаи шодӣ ва дастоварди арзишманд маҳсуб меёбад. Таълимгоҳи мазкур аз 10 синфхона иборат буда имкониятҳои муосири таҳсил ва фаъолият барои омӯзгорон фароҳам оварда шудааст. ҳоло дар муассисаи таълимии мазкур 265 хонанда таҳсил мекунанд ки 23 омӯзгор ба таълиму тарбияи онҳо машғул мебошанд. чунин бинои навбунёди иловагӣ дар назди муассисаи таълимии рақами 17 ки дар деҳаи узнохур барои 144 ҷои нишаст дар як баст ифтитоҳ гардид аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёд шудааст. дар натиҷаи таваҷҷуҳи ғамхоронаи роҳбари давлат имрӯз дар дурдасттарин деҳаҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар баҳри таъмини шароити муосири илмомӯзӣ муассисаҳои замонавӣ бо фароҳамсозии тамоми имконоти зарурӣ бунёд гашта истодаанд. тибқи лоиҳа бинои дуошёнаи муассисаи таълимӣ аз 6 синфхонаи таълимӣ ва 2 ҳуҷраи корӣ иборат мебошад. айни ҳол дар муассисаи таълимии 255 хонанда таҳсил намуда 24 нафар омӯзгор ба таълиму тарбияи онҳо машғул мебошанд. ҳамзамон сокинони деҳаи чорчашмаи ҷамоати деҳотӣ ба номи сайфраҳими ноҳия ифтитоҳи бинои навбунёди муассисаи таҳсилоти асосии рақами 29-ро чун пайки шодӣ ва дастоварди замони истиқлолият бо изҳори қаноатмандӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар истиқбол намуданд. ҳоло дар муассиса 7 нафар хонанда таҳсил дошта 1 нафар омӯзгор фаъолият дорад. тибқи иттилоъ айни ҳол дар деҳаи чорчашма 16 хоҷагӣ ва 110 нафар аҳолӣ зиндагӣ менамоянд. таълимгоҳи мазкур муассисаи ибтидоӣ аст. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави таълимӣ минбаъд имкони то синфи 9 таҳсил намудан фароҳам гардид. бинои таълимӣ аз 3 синфхона ва 1 ҳуҷраи корӣ иборат аст. имрӯз дар ноҳияи балҷон якчанд биноҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ ифтидо карда шуд. мо дар оянда хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияро барои дар сатҳи вилоят, дар сатҳи ҷумҳурӣ, дар озмунҳои фанӣ ва дигар намуд озмунҳое ки аз тарафи пешвои муаззами миллат пешниҳод гардидааст омода намоем. ифтитоҳи ин иншоотҳо бори дигар дар соҳаи маориф заминаи устувор мегузорад. давоми солҳои соҳибистиқлолии соҳаи маориф дар ноҳияи балҷувон ба таври назаррас рушд намуда сол то сол бо бунёд гардидани муассисаҳои наву замонавӣ шароити муосири таълиму тарбия барои муҳассилин фароҳам гардида истодааст. ҳоло дар ноҳия 53 муассисаи таълимӣ фаъолият мекунад. оянда низ марҳила ба марҳила раванди бунёдкориҳо ва муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои таълимии ноҳия бо технологияи муосир ва шароити арзандаи таҳсил тибқи нақшачорабиниҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷараён меёбад. олим носирзода, олими мирзо, хуршеди нодирхон, ноҳияи балҷувон, ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Панҷакент корҳои созандагиву бунёдкорӣ ҷараён дошта иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ин раванд роҳҳои мошингард низ мунфарш мегардад. далери бозор гузориш медиҳад. ғусар деҳае дар ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри Панҷакент аст ки намои шаҳрро ба худ гирифта истодааст. сокинони ин деҳа соли ҷорӣ дар доираи иқдомҳои созандаи ҳукумати кишвар ба мунфашнамоии кӯчаву маҳаллаҳои худ пардохта дар ин кор бо пешравии назаррас ноил гардиданд. агар дар қадами аввал онҳо нақшаи мунфашнамоии 1200 метр роҳро доштанд, баъди оғози корҳо дарк намуданд ки ин андоза барои онҳо қаноаткунанда нест ва марҳила ба марҳила то имрӯз 4600 метр роҳҳои байни кӯчаи Рӯдакӣ, маҳаллаҳои Гулрез, Меҳробод ва Ободкорро мунфарш намуданд. дар баробари мунфашнамоӣ ҳамчунин дар ду канори роҳҳо обравҳои битонӣ сохтанд ки ин барои дар солҳои зиёд хизмат намудани роҳи сохташуда мусоидат мекунад. роҳи мазкур бо саҳми ҷавонони бонангу номӯз, соҳибкорони маҳаллӣ ва дар умум тамоми сокинони ин маҳаллаҳо сохта шуда, онҳо ният доранд ки дар соли оянда бо мусоид шудани боду ҳаво бо зиёда аз 5 километр роҳи дигарро мунфарш намояд ва барои ин корҳои омодагӣ ҷараён дорад. ҷаноби олӣ пешвои муаззими миллат барои ободӣ макон, ободӣ диёр, ободӣ ватан сухангӯё кардан бо нангу номуси ватандорӣ, ватан ободкунӣ суханои пешвои миллатро давом дода барои ободӣ сухангузорӣ карда истодем. бо дастгирии соҳибкорон ва ҷавонмардони маҳаллӣ нияти асалпӯшкунӣ доштем. ният карда 1 километр 200 ба ки шартномаи байт карда сар кардем. давомаш то 400 километр роҳ асалпӯш кардем ки бо ин имсоли нақши мо ба охир расид. соли оянда бо 5 километри дига дар нақши асалпӯшкунӣ ният дорем.
воқеан ҳам мунфашнамоии роҳҳои дохили деҳаҳо дар баробари беҳтар намудани инфраструктур ва осон намудани рафту омади сокинону нақлиёти гуногун дар зебову замонавӣ гардидани байни кӯчаҳо низ мусоидат мекунад. акнун қадами баъдии сокинони деҳаи ғусари ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри панҷакент ин равшаннамоии кӯчаҳои мунфаш гардида буда барои амалӣ гардондани он низ нақшаи мукаммал доранд ва ният доранд ки дар оянда дар дигар корҳои ободонӣ сам гузошта деҳаашонро ба шаҳраки замонавӣ табдил диҳанд. сокинони деҳаи мазори шарифи ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ низ имрӯзҳо бо сарҷамию дилгармӣ ба мунфашнамоии роҳи байни деҳаи мазори шариф то деҳаи баҳор машғуланд. тибқи иттилоъ масофаи байни ин деҳаҳо 1300 метрро ташкил медиҳад ва то имрӯз нисфи корҳо ба анҷом расиданд. иқдоми мазкур низ бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент бо саҳми сокинони сарбаланди деҳаи мазкур бароҳ монда шудааст. иштироки сокинони зиёд дар маҳалли кор ва иҷрои корҳои гуногун аз ҷониби онҳо дар рафти мунфашнамоӣ аз шавқи баланди онҳо дар обод намудани як гӯшаи кишвар дарак медиҳад. корҳои мунфашнамоӣ дар ин ҷо бо фаромадани пардаи торикии ҳаво низ қатъ намегардад, зеро онҳо ният доранд то аз ҳар лаҳзаи мувофиқ ва боду ҳавои мусоид истифода бурда нақшаи пешбинигардидаро бо сифати хуб ба анҷом расонанд. мо дар нақша дорем роҳи байни деҳаи баҳор ва деҳаи мазорро 1 километру 300 метр асфалтпӯш кунем. дар ҳоли ҳозир 800 метр асфалтпӯш карда шуд. 500 метри дигар ки ҳаст, ҳамин дар рӯзҳои наздик агар ки ҳаво нафс шавад асфалтпӯш мекунем. ҳамаи ҳамин бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти шаҳри панҷакент ва ҷавонони бонангу номуси деҳаи мазори шариф баҳор ҳамин корҳо ба анҷом расонида шуд. мо дар оянда нақша дорем кӯчаҳои деҳаро ҳам асфалтпӯш намоем. гуфтан ба маврид аст ки соли ҷорӣ сокинони деҳаи мазори шарифи ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри панҷакент бо хаҷи зиёда аз 350 000 сомонӣ як майдончаи замонавиро ба тариқи ҳашар сохта ба истифода дода буданд ва мунфашнамоии роҳи мазкур аз иқдоми шоистаи дигари онҳо аст. сокинон ният доранд ки дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободии кишвар дар солҳои оянда роҳҳои дохили деҳаи худро низ мунфаш намоянд. умуман дар соли ҷорӣ танҳо дар ҳудуди ҷамоати деҳоти лоиқ шералии шаҳри панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ва саҳми сокинон зиёда аз 10 километр роҳҳо мунфаш гардиданд ки ин ба беҳтар гардидани инфрасохтор ва осон гардидани рафтуомади сокинон мусоидат мекунад. агар дар баъзе деҳот мунфашнамоии роҳҳо ба анҷом расида қисми дигараш дар ҳоли анҷомёбӣ бошад, сокинони деҳаи некноти нави ҷамоати деҳоти рӯдакӣ мунфашнамоии роҳи байни деҳаи худ то роҳи деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти воруро ки 530 метр дарозӣ дорад оғоз намуданд. имрӯз хурсандии аҳли деҳа аз иҷрои орзуи чандисолаашон ва оғози корҳои сохтмонӣ ҳадду канор надошт. баҳри иҷрои корҳо дар ин ҷо техникаву таҷҳизоти зарурӣ муҳайё буда мутахассисон ният доранд то ҳарчи зудтар корҳоро бо сифати хуб ба анҷом расонанд. роҳи байни деҳаи некноти нав то роҳи деҳаи гулистон бо паҳнои 5 метр сохта мешавад ки дар умум 2688 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва баъди мунфашнамоӣ ду нақлиёт метавонанд озодона рафтуомад намоянд. истиқоматкунандагони деҳаи некноти нав низ мисли дигар сокинони кишвар дар корҳои созандагию бунёдкорӣ саҳм гузошта соли ҷорӣ тамоми кӯчаҳои дохили деҳаро чароғон намуданд ва мунфашнамоии роҳи мазкур аз иқдоми созандаи дигари онҳо мебошад. ин ҳама аз он шаҳодат медиҳад ки бо дастҷамъию якдилӣ сулҳу ваҳдат соҳиби истиқлолии кишвар ва дар зери сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сокинон низ метавонанд дар ободониву созандагӣ саҳм гузошта 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз бигиранд. далери бозор, Зарҳуни Неъматулло, шаҳри Панҷакент, ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор бароятон. рӯзи хушу бо барорро таманно дорем. саломат бошед.